салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Денашаб бозии деринтизор байни Ювентус ва Барселона дар доираи марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо баргузор гардид. Бозӣ бо ғалабаи боваринок аз тарафи Барселона бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расид. Бозингари Ювентус Марата бошад хетрик кард, лекин ҳар се гол аз тарафи довар бекор карда шуд, бори он ки ҳамаи он голҳо аз офсайд зада шуданд. Дар маҷмӯъ бозӣ хело шавқовар гузашт ва дар ин видео мисли ҳар вақта мехоҳам интервюи ҳардуи тренерҳоро ва як хел бозингаронро нишон диҳам ва ҳамчунин реаксияи Роналду ба голи Месси ва бозии сус аз тарафи ҳамдастагонаш. Хотиррасон мекунем ки Криш аз сабаби сироят буданаш аз коронавирус натавонист дар бозӣ иштирок намояд. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони мо аз ccылкаи дар вақт тайёран коэффициентҳои баланд ва пардохтҳои саривақтиро пешниҳод кунанд. Агар шумо дар сайти ccылкаи регистратсия накарда бошед, то бахтатон баландӣ кард. Бори он ки дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод Барса тижи нависед, то зуд ба шумо $100 туҳфа медиҳанд. Ҳатман промокодро дар вақти регистратсия кардан нависед ва баъдан худатон медонед бо $100 чӣ кор кунед. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. эҷоди имкониятҳо ҳамеша муҳим аст. дар ин бозӣ мо бартарӣ доштем, натиҷа одилона аст. татбиқи лаҳзаҳои баландсифат ба мо нарасид. мо имкони хеле хуб доштем, аммо ба Гризман бахт нахандид, ҳарчанд зарбаҳояш комил буданд. вай бояд корро идома диҳад. голҳо дар оянда худашон меоянд. даста нишон дод ки ба худ боварӣ доранд, ба қобилиятҳои худ эътимод нишон доданд. мо хислати худро дар як бозӣ бо рақиби пурзур нишон додем. қарори рафтани бартамиёв ба даста бетаъсир намонд. мо дар бораи қисми варзиш фикр мекунем. ин маро ба ташвиш намеорад. мо ба футбол тамаркуз дорем, боқӣ монда аз ихтиёри мо нест. мо бозии олиҷаноб кардем, футболи худро нишон додем. мо моментҳои хело зиёд доштем. саволи ғолиб бояд дар аввалҳои дуюм таъм ба роҳ монда мешуд. ғалабаи бузург, ман шодам. ин бозии беҳтарини Барса дар ҳузури ман аст. муносибати ман бо Лео Месси ҳеҷ гоҳ мушкил набуд. дар охири бозӣ ман танҳо ба ӯ гуфтам ки ӯ бояд хело бештар гол мезад. гуфт Куман. мо медонистем ки ин як бозии сангин хоҳад буд бо дастае ки чӣ гуна футболбозиро медонад ва дар рушди худ дар пеш аст. онҳо бозингароне доранд ки ба ин сатҳ бозӣ карданро одат карданд, дар ҳоле ки бисёре аз мо танҳо бозии дуввуми худро дар Лигаи Чемпионҳо анҷом доданд. ман фикр мекунам ки ин бозӣ ба мо кӯмак мекунад ки ба воя расем. умедворам ки баъзе бозингарони асосӣ ба зудӣ бармегарданд. бо як даста пай дар пай якчанд бозӣ кардан душвор аст. нимҳимоятгарон ба монанди Артур, Бентакур ва Рабиёт ҳанӯзам хело ҷавонанд, аммо ҳамаи мо мехоҳем беҳтар шавем ва ҳарчи зудтар ба монанди дастаҳои Барселона баробар бозӣ кунем, гуфт Пирло. беҳтарин реаксия ба ҳаяҷон дар клуби ин бозӣ аст. гуфтугӯҳо зиёд буданд, аммо даста танҳо ғалаба кардан мехоҳад. ман умедворам ки аз ин пас Барселона таърихи нави худро менависад. ҳар як кас дар даста барои ин сад фоизи худро медиҳад. меҳисобам ки саршавӣ аз имрӯз сар шуд. Ювентус мисли ҳар вақта рақиби сахт буд ва мемонад. онҳо дар вақти бозӣ ба мо мушкилиҳои зиёдеро оварданд. бозӣ осон набуд, лекин дар ана ҳамин гуна бозиҳо барои мухлисон ғолибият лозим аст, гуфт Роберто. дӯстон, махсусан барои мухлисони Барселона мо дар Телеграм канал сохтем ки дар он ҷо хабарҳое мебароянд ки дар YouTube нест. ссилкаи канал дар описания. ман фикр мекунам ки мо алахусус дар дуюм тайм олиҷаноб бозӣ кардем, вақте ки тӯб доштем ва онро хуб ҳаракат мекардем. Педри бо истеъдод аст ва ин аз сину сол муҳимтар мебошад. ман аллакай дар омони ҷавонӣ дар хати ҳимоя бозӣ мекардам. албатта ман бартарӣ медиҳам ки дар нимҳимоя амал кунам, аммо ман ҳамеша омодаам дар он ҷое ки даста ба он ниёз дорад бозӣ кунам. ба ман ҳамаи чиз писанд омад, гуфт Де Йонг. биёед акнун дар бораи он гап мезанем ки дина дар майдон чӣ рух дод ва реаксияи Роналду чӣ гуна буд. агар кадоме надонад, хотиррасон мекунем ки ба ғайр аз шабакаҳои иҷтимоӣ дар Инстаграм, Твиттер ва дигар сайтҳо пахши мустақими Роналдуро танҳо бинои DAZN метавонад нишон диҳад ки Криш бо онҳо шартнома дорад ва ана ҳамин бино навишт ки чӣ хел Роналду дастаашро дастгирӣ кард. тибқи маълумоти бино, голи Дембеле ки хело зебо зада шуд ва ҳамчунин рикошет буд, Роналдуро ғазабӣ накард. баръакс, Криш аз топхӯрии туп ҳаловат бурд. аммо баъди голи Месси аз пеналти Роналду телевизорро хомӯш кард. дина шаб Роналду боз як бори дигар тести COVID-19 супорид ки натиҷаи ташхис бояд имшаб маълум шавад. 2 ҳафта мешавад ки Роналду худро аз дигарон дур мекунад. мумкин ки ин ҳафта ӯ бояд ба тамринҳои даста баргардад ва дастаашро дар бозӣ бо Ференцвареш дар Лигаи Чемпионҳо ёрӣ расонад.
ба ҳамин видеои имрӯза тамом дӯстон, акнун Барселона дар гурӯҳи Ҷ дар ҷойи якум қарор дорад. Нигоҳ карда ба формаи ҳозираи Ювентус умедворам, ки дастаи каталонӣ дар ҷойи худ мемонад то тамошавии бозиҳои гурӯҳӣ. Ҳатман дар комментария дар бораи ҳолати варзишии Барселона нависед ва ба гуфти шумо ки дина шаб дар бозӣ дар майдон беҳтарин буд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.